ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатеҷе, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуме ки дураи ватан, ҳама каса хубен. Ирӯз 29 сентябри соли 2024. бовар кунед, ҳар як хонаҳои қабул кардем, ҳар як замино, ҳар як квартираро тамошо кунед, дам бигирем. Бачаҳои азиз, барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира, аппарат, компания чизе бошад, дар WhatsApp рӯй кунед, реклама мекунед, фурӯшта мегузорем. мақсади рӯза наварда ҳаст заминои фурӯшӣ дута аз Ҳисор, квартира аз Душанбе, квартира аз Файзобод, хонаҳои фурӯшии заминӣ аз Ваҳдат, Ҳисор, аз ноҳияи Ҳамадонӣ, ноҳияи Данғара, шаҳри Душанбе, хулас беҳад хонаҳои зур гарини маъқулшида. Тамошо кунем бо диққат, ягон ташяк ки мехарен охи. ба хотири пешрафти канали Хонатеҷе дӯстон наварда лайкора монен, дар канали Хонатеҷе подписатсия кунед. Баъзе вақтҳо мешавад ки хеле хонаҳои арзонак меғалта, успетка мегирем. бачаҳои азиз, зеро на сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москваски област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акаи Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. мегзарем ба аввалин эълони рӯзамон. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мада хона лозимай аз ноҳияи Қумсангир бошад, то 180 то 200,000 сум боша мехарам. мега сотиқаш 8 ё 10 сотиқ боша. агар касоне ки дорен ҳамин хели хонаҳо, ина марамат 8 то 10 сотиқ боша, аз 180 то 200,000 занг занед. WhatsAppшон ахириш 3054. бачаҳо бетараф набошен, ҳамин якара дастгирӣ мекунем. ин яка иншоалло меёва заминша, хонаша меёва. хулас рӯй кунем бачаҳое ки дора WhatsApp якара ҳамон одам занг мезана мехаранд. каси да эълон дар кора нависона эълон мекунем иншоалло. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Бомгура, ҷамоати чӯянгаронда будааст. айканал болуҳай мега 6 сотиқ 3 хона. инами мақсад хона фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ. лайкора монем бачаҳо, подписатсия кунед. ин тараф кирпичи пухтақати як тараф вардоштагиай. рақамҳои дастӣ 9819 ёки WhatsAppшон +1 931 да занг занед. свет дора, обай канал 100 метр боло, насоса мепартой, дохили хонада 24 соат об мегирӣ. бача хоб нимта семенблок, нимта кирпич мега хона. мақсад амо дарунашда 3 хона ба калиддорш. маълумоти пурра занг занед бачаҳои азиз. инҷа маълумот бисёр успет накардем, худтон пасанд шен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, райони Файзобод қарор дорад. вариантҳоро тамошо кунед, дам бигиред. варианти 1 ва 2 хонага дорем меган. хонаҳо аз 2 то 6 этажа ҳастай. квадратшон 35 то 55 метри квадратӣ хонаҳо. нархошон 149,000 то 199,000 сум ҳастанд. дӯстон WhatsAppшон 1159 ҳозир занг бизанед. дӯстони азиз, мақсад хонаҳои ремонтдорам доранд, без ремонтам доранд. хонаҳое ҳастанд ки мақсад пони тайёранд, арзонаканд, ба кредит ҳам метиҳанд. яксола кредит дода мешавад бе фоиз, 50% меспорен. далши мақсад ҳар моҳа то яксола меспорен. дӯстон 149,000 боша, мисол 70-75 меспорен.
یک سال پس همون مقصد بین یک ساله با 70-75 تگش میتین. خیلی بچه‌ها ختم بود چخ کنین اکه خطی میگه خونه هم به حد ارزونند. کسی میگیره برد میکنه دوستان. میگذاریم با چهارمین خانه فروشی. از زمین فروشی بود در شهر حصار دهه وحدت. زمینای شروع بای میگه 80,000 سوم 6 سوتیخش 80,000 کدیم ارزانش میکنه میگن. اگه مردم میگه باید به نزدیکی بیا نو تقسیم کردن شجره 1772 واتساپ شون 6 سوتیخ از راه کالون حصار دوشنبه 1.5 کیلومتر میگه راهی و زمینی همیجا میگه یگان سوختگی نیست نو تقسیم کردگیان همه حجتو هسته فقط پری افورم میکنیم تمام اینمی قکر پری افورم میکننده خونتون میدونید زندگی میکنید دوستان. این نو تقسیم کشید دو خواهد همش میشه مکتبم مسجدم بندیستم همش میشه. لایکورمونین نشد یمی زمین رقمای 1772 زنگ زنید. دوستان عزیز برای شما بلیت دانشجویی لازم باشه اگر در واتساپ اکای داله مراجعه کنین. در بین 10 روز شما دا بلیت دانشجویی تهیه‌تون میکنن. کارشون آنلاین. شما فقط یک صورت ژیوی از میون بالا صورت پاسپورت و میگراسیونی کارت روی میکنن. کارشون قانونی حجتاشون با تمام شهرهای روسیه کار میکند. اکای دالر در خدمت شما 24 ساعت اینا از دومی کانال ما سعودو تیوی زنگ زنین. بعد گرفتن بلیت دانشجویی شما نه حجت میکنین نه پاتنت نه داکیومنت بچک کو اینا مرا از دومی کانال ما سعودو تیوی و اکای دالر مراجعه کنین دوستان عزیز. میگذاریم با پنجمین خانه فروشی دوستان. کوارتیر فروشی در شهر دوشنبه کیپرازم و اینی گرادوک تقرر دارد. خانه همینجا قرار رو میگه 3 اتاج 3 комната 36 квадратный метр. داکیومنتو 100% با همه چیز چوره فروخته میشود. چیزی که در نوار میبینین همین دیوالوش هم میسه بچه عزیز. این همین توالت هم میسه نمیگیره. چیزی هسته به همش فروخته میشود تو یه دونه سوزانش مقصد. басуми тоҷикӣ 250,000 сомон басуми доллари амрикоӣ 22,700 доллар ба рубл 2,80,000 рубли русӣ. мақсад худотон бо занг занен 250,000 сом бо арзон мешавад. ватсапшон 1978 ҳозир занг бизанен. оғоз камтар гирифтаги бача азиз ба хотири шумо меҳнат кесем. мақсад ки ҳамин подписчикомон бехонаву дар намонанд. ман медонам дар як ҳафта як бор навор мекунем дар канали хонатеҷе. ждат мекунам баъзеҳо ки кай хонатеҷе навор мекунаву мо тамошо мекунем. нашоти хона рақамои 1978 ҳозир занг бизанен чах када бигирен ша бача азиз. мегзарем ба шашумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор деҳаи балшавикда қарор дорад. 6 сотиқ замин масоҳат документако 100%. ҳамун нафарое ки мегӯянд замин ина заминҳоро мондестем дӯстон. дига чӣ монем? охи замин дар пеши исмоили сомонӣ нест ки мо наворш кунем. чизе ки рӯӣ мекунам мемонем бачаҳо азиз. гирдаш маҳкам неста мегӯянд ҳамин состояние метавонем ки хона созем. мақсад иҷозати хонакунӣ ҳаст. 60,000 сум ба доллар 5,400 доллар ба рубл 500,000 рубли русӣ. рақамҳои дастӣ ватсап ҳардаш дар поён мондагӣ метавонед занг занед пирсен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ҳамаддонӣ. мана хона тамошо кунед дам бигирен. ҷамоати турди деҳаи саёд 3 хона 8 сотиқ масоҳат 210,000 сомонӣ бо арзон мешавад. фақат аз номи канали хонатеҷе занг занед. муомила дора хулас. рақамҳои 58 086 дастӣ ёки ватсапшон 7465 ҳозир занг бизанед. 3 хона 8 сотиқ документҳо ҳама 100%. хона дар ремонт рафтесай. айни ҳол гирдаш маҳкам. захираи зимистонаш падарка чизе ҳастай. ӯ тапкай ӯ кундаҳай мисоло чизе боша падарка мега. срочно сум дар корай. барои ҳамин арзон мегӯем ки савдода бирава об свет дора. проблема нестай. мактаб медпункт масҷид дар наздикиш ҳастай дӯстон азиз. бо худотон чикор кунен ҳозир занг бизанен чах када бигирен ша. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурусон, Секомната, масоати 2,5 сотиха, 230,000 сомонӣ нархш. рақамҳои ватсап 1228 занг бизанед. дар ноҳияи Хурусон, ҷамоати деҳоти Ҳилолӣ, Расувет, хона дар раҳи Калон 150 метр дурай. 3 хона дегдонхона, анҷомхона, баня, мактаб, балниса, аптека, масҷид ҳаст. 2,5 сотих консонер, холодильник дура, мошинаи ҷомашӯӣ, об, колодес, свети доимӣ ҳастай. хулас дӯстон, намихел маълумот додиянд. ремонтҳои хона баъд нест фасон зур ноҳияи Хурусон 230,000 сомонӣ бо арзон мешавад. занг бизанед. лайки чандама мондем бачаҳо. ҳатман дар аму комментария нависем бифаҳмем ки ҳамин бачаам хеле лайк монд. мегзарем ба наҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Кавлезак. нархш 50,000 сомон. ана ҳамин хонаи нотамом дӯстон. 5 сотих замин доштааст. ватсапшон 4893, ватсапи дигари 7302. ҳозир занг бизанед. бо варианти дорад, мақсад якчандта вариантора дора мега. занг занед, варианташа мебинем. может ба хона алиш, может ба замин алиш, может ба ягон мошин алиш. хеле вариантҳо мега дора. худотон занг занед. свет ҳастай 500 метр дурай. усалба меонен, 3 усалба мекашен. мегзарем ба даҳмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ, Чорбоғи боло мегӯяд ки Шерай. 4 хона 6 сотих масоҳат 500,000 сомонӣ. дар 500,000 сомонӣ ана ҳамин чира Евролюкс хонара метавонед ҳозир бихарен. Варзоб, деҳаи Чорбоғ. ватсапшон 9983, ватсапи дигари 264. ҳозир занг занед. хона бо тамоми шароитҳои зиндагӣ муҳайё кардагӣ ҳастай. хона бо хишти пухта сохтагӣ ҳастай. ремонтҳо Евроремонт, мактаб, мағоза, масҷид, садик, аптека, беморхона ҳаст. ҳамаш наздикай. документош ҳамиқа хубай ки 100% ҳай. метавонен ина занг бизанен. ватсап монда ҳардашта 500 та мегем, бо арзонаш мекунем. 6 сотих масоҳат метавонем ки 2 участка када ба ҳазур зиндагӣ кунем. бачаҳои азиз, дӯстон, чизе ки ёфтем, чизе ки рӯйимон кардиян, ҳамаша рекламатон кардем. дигар чӣ кор кунем? лайкора монен, подписатся кунен дар канали Хонатеҷе. Хонатеҷе фақат хонаҳои арзон навор мекунад. бачаҳои азиз, мо ҳаракат мекунем арзонаша бари шумо пешниҳод бикунем. хона, замин, мошин, эълон чизе бошад дар ватсап рӯй кунем, эълон мекунем. ҳамин лайкора монен гарени хирсанд мешем да. баъд дар аму комментария Хонатеҷе ба пеш